силсилаи барномаҳоро дар шарҳи мавзӯии шоҳномаи безаволи абулқосим фирдавсӣ идома медиҳем. рустам медонад ки куштани исфандиёр чӣ балоҳои азимеро ба сараш хоҳад овард, аммо корашро мекунад. ҳар касе ки бадӣ кард, ҳар касе ки беадолатӣ кард, ҳар касе ки хоҳ шоҳ бошад, хоҳ паҳлавон бошад, хоҳ дигар шахсият, оқибат сазои онро хоҳад дид. дар хидмати шоҳон бояд инсонҳое бошанд ки фарохнажод бошанд ба қавли фирдавсӣ. агар додгар бошади шаҳриёр, аз ӯ монад андар ҷаҳон ёдгор. чунон ҳам ки аз доди нӯшин равон, куҷо хок шуд ном монда шавон.